ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахте ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат, сурат ва маълумота дар номери имо ба сайи мо рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастем мошинҳои мусофиркаш, мошинои Opel Astra J, Sedan ва мошинои Astra J Caravan шам ҳастаем. ва ҳастаем мошинои советски, сечкаҳо, дигар намуд мошинои Vectra, ҳамашон бо нархҳои арзон ҳастанд ки баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корем. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 167 сомонӣ. навора мо сар мекунем, то охираш тамошо кунен. марамат рафте. Яке мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, тангени фурӯшӣ аст ки яъне мошини мусофиркаш танген. соли 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш прозои 4 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин. 4 та баллон мегад 80%, салон тоза, радной краска, дискаҳош нав. мошин дӯстон ази хеле ки дасти як одамда гаштагиай. ҳамин мегад ақибош мегад камтара мегад ҷои сарапина мегад дорад, яъне ки ҷои задаги мегад меличовка дорад, ҳамиқа расходай. ҳамин хел ҳай кадам меша, яъне ки ҳамин пуштушда камтар мегад сарапина, яъне ҷои задаги камтар дорад. айхе мошин мегад 100%. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ. дӯстони азиз, бо арзонтара мешавад. ягон мошинои Opel ам бошад мегад алиш мекунем. Opel Caravan, Opel Sedan, хай Vectra вариантохтона пешниҳод танҳо бо Opel кати арзон, яъне ки алиш мешавад. ва ин мошин бошад қарор дорад дар территорияи Душанбе. дӯстони азиз, рақамош рақамои Россия ҳаста кор мекунад ва дар рақамошонам хоб имо ҳамин хел чизо пайваст доранд. кадоми шумо мехарен, марамат дар имо шуно ки нависен ё ки аз ҳама хубаш дар WhatsApp имо ё ки занг занед. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra аст ки соли 1990 аст ки неки сайзани мошин ранги солҳои 95. хоб суичфурӯш бензини холия, объем мотораш 6 литра, коробка механика, сайзани мошин мегад нахаду. 4 диска, 4 баллонои ҳолати кори, салон тоза, радной краска. опшин мошин дӯстони азиз нахадуай. дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ховалин. вариантҳои алиши ҳам ҳаст. ягон мегад мерседесҳои сечка бошад мегад алиш мекунем, яъне болои ҳамин Vectra шумо дар пул метиҳанд алиш мекунанд. ба кадоми шумо ки хали вариантҳои алиши ки мувофиқ бошад, дӯстон азиз, болои ҳамин Vectra шумо дар сум метиҳад кадомитон агар сечка дошта бошен алиш мешавад. кадоми сумкати мехара аз 20000 сомонӣ 20 бо арзонтара мекунанд. ин ҳамин рақамош аст 918 пайстани кор мекунад. ба кадоме ки шумо ки лозим бошад аз ҳамин рақамҳо дига маълумота гирен. мошин чӣ хеле гуфтум дар ноҳияи Ховалин. агар шумо ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат мо дар рӯй кунем. мо дар видеои оянда эълонда рекламада мегузорем. лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо падлисаш кунед. сеи мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, мерседесҳои Benz C класс аст ки сечка светои сиёҳ ё ки асфални. соли 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотори 8 литр, коробка механика, сайзани мошин дӯстони азиз нахадуа мега соҳибшон. мошин хел десен дар ҳолати кори аст, 4 калпак, 4 баллонои ҳолати кори ва мошини шаҳрӣ аст ки нахадуа. нашод хадовои ҳуҷҷатош ягон маълумотро нагуфтем. хай кадомитон ки мехарен бештар маълумота мегирем. нархи мошин 32000 сомонӣ аст ва ин мошин бошад қарор дорад дар Душанбе пойтахта. ака чанд қа арзон мекунам инаша тариқи телефон худатон мегирем. фақат барои одамони харидор мегад метавонанд тамос гиранд, рақамошон мегафон. марамат дӯстон азиз, мошинчаи арзон айдаст натиҳен, харидор ки бошен занг занед. кадом намуд маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад дар комментарияи мо нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат дар таги комментария дар имо WhatsApp не, дар WhatsApp имо фақат одамое ки фурӯширо дошта бошанд фурӯшӣ роӣ кунанд. кадоме ки мехарад дар комментария нависад, мо ҳаморо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Toyota Camry ҳастае ки дубайски соли 2006 2009 солае ки сӯзишфурӯш бензини холие. Объем мотораш 2.4 литре, коробка автомата, системи мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. Мошин мегӯяд дубайски 1 сола ҳуҷҷат дорад, кондитсионер ях кор мекунад, 4 диска, 4 балони 80%, мошини шаҳрӣ, радной краска сафед, монитор, салон тоза. Дӯстон азиз, хачи маълумотое ки буд пешкаштон кардем. Мошинча хай опшн соза мегӯяд соҳибшон 1 сола ҳуҷҷатам дорад. Мошин мегӯяд тоза дубайка. Дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 83 000 сомонӣ. Дӯстон азиз, бо арзонтарам мекунанд. Вай мошин чӣ хеле ки фаҳмидем дар душанбаи пойтахта қарор дорад. Бисёри баъд такрор намекунем, кадомитон мехоҳед рақамҳошро мегафон ҳастем. Фақат барои одамони харидор мегӯяд метавонанд тамос гиранд. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови хетчбек светои кабуд. соли 2006-1996 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотораш просто 1.6 литре, коробка механикае, системи мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. Салон тозаҳак, 4 балонаи соза мегӯяд, 4 калпак, мошинча опшин нахадвай. Нашод хадавой, задагӣ пӯшидагӣ, ҳуҷҷат, ҳамин чизо ягон маълумотҳо пешниҳод кардагӣ нестае. Айхе мошинча мегӯяд нахадвай, мегӯяд созай, одамоне ки мехарад биёянд бинанд. 96 соле ки сайсениш тозаакай. Мошин айни ҳол дар душанбаи пойтахта қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 26 500 сомонӣ. Одамоне ки наличӣ карда мехаранд бо ягон со арзон мекунанд. ина дӯстони азиз, мошинчаҳои арзон баъри шумо ҷудо карда пешкаштон кардем. Кадомитон ки мехарен ҳамаи рақамҳошон мондагӣ астае. ҳар як мошина дар поёнаш номерои соҳибшон мондагӣ астае. кадомашро ки интихоб мекунед занг зада қатишон маслиҳат кунед. марҳамат. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳастае Opel Astra J ҳастае ки дар кузови седан. соли 2006-1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотор 1.6 литре, коробка механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини хач десен 4 дискаҳои радной аз худаш, 4 балонаи ҳолати корӣ, салоншам тоза, радной краскае, инашам нашуд ҳуҷҷат, хадавой, хобозадагӣ пӯшидагӣ, ягон расходча нагуфтиянд. Фақат гуфтагӣ мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникае, опшн созае. дӯстони аз боз такрор мекунам ки кадоми мошине ки шумо занг мезанед, агар ки шумо харидор ки бошед, бо маълумотое ки дар инҷа неста камбудӣ бошад, аз соҳибошон пурсен. ин мошини ҳозира қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 29 800 сомонӣ. ин нарха соҳибашон худашон мондагӣ астае. хайр қатишон бо савдо мекунед. рақамҳошон дар поёни видео лайкҳоро фаромӯш накунед, навора падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Chevrolet Lacetti светои сиёҳ. соли 2006-2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литре, коробка автомата, системи мошин дӯстони азиз 100% мега соҳибшон. электропакет, кондитсионер, салон тоза, диска, балон ҳолати корӣ, опшн мошинча мега нахадвай. нархаш бениҳоят арзон астае ки ҳамагӣ 20 000 сомонӣ астае ки бо ҳамирам арзонтар карда мегӯяд метиҳем срочно сум дар кунай. ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Қайроқум, яъне Гулистон мешавад, тарафи Хуҷанд ҳамун сараф мешавад, ноҳияи Қайроқум яъне Гулистон. нархи мошина чӣ хеле гуфтум 20 000 сомонӣ бо конкретна арзона мешавад мега соҳибшон. рақамошон астае TCL кор мекунад ба кадоми шумо ки лозим бошад. бештар маълумотҳои пурра аз ҳамин рақамҳо. дӯстони азиз, чӣ намуди мошинаи майда боркаш ки ба шумо лозим бошад дар комментира нависед. агар ки ба мо пешниҳод шед, мо дар шумо видео карда тез мепартоем. дастгиритона фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед, лайкора занед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. бояд тагӣ астае ки Opel Astra J астае ки дар кузови караван универсалне. дар комментира бисёр хоҳиш мекардем ки Opel Astra J караван монем. ина баъри шумо бениҳоят нархи арзон кардем. соли 2006-1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литре, коробка механикае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи ноябра срок дорад. 4 дискаҳои раднои худа, 4 балонаи ҳолати корӣ, салоншам нормалияй,
радной краска, инам хеле серебристи, яъне светои алюмини меган, осмони меган, инам хеле светае. Обши меган мошин нахад то моҳи ноябра ҳуҷҷат дорад. Нашод задаги пурсидаги хадавои чизои ягон маълумоташа нагуфтам бо худатон пурсем. ин нашам қарор дорад дар шаҳри бохтари Қорғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ. акира чанқа арзон мекана ягон чӣ гуфтагӣ нест. барои ҳамин одамони кан карда ки имина асраҷӣ мехаранд дар рақамошон занг зананд, мисол қатишон ягон муомила кунанд. нашуд арзон чанқа мекунанд, ягон чӣ гуфтагӣ нестае. рақамошон билайл марамат ай даст натиен мошинчаи арзона харем. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника бошад, дар мо рӯйкунед фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор ҳамин қадр мошини фурӯшӣ буд. то видеои оянда.